шикори кабк. барои чӣ дар тоҷикистон шикори кабк шикори маъмулу машҳур аст? яъне яке аз шикорҳои рақами 1 дар байни тамоми паррандагону ҳайвонот аст. барои гӯшташ ё садояш? не. кабкшикор лаззат бурдан аз табиат аст. садои кабк ва дигар паррандаҳои хушхони кӯҳӣ, боду ҳавои тоза, бӯи гулу гиёҳи кӯҳӣ, тамошои ҷангалу кӯҳу дара ва лаззати хӯрдани як бурда нон дар канори чашма. ҳамин аст шикори кабк. аммо набояд хурсандӣ ва лаззати шикорчӣ дарди табиат бошад.